ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародарон. Ман Абдулғафур Хусайнов, канали Тоҷдорон. Агар дар хотиртон боша бародарон, дар Инстаграм мо конкурс ташкил кардем. Шахсиятое ки ба мо идея пешниҳод мекунанд барои видео ба навор гирифтан, мо 1000 рубл карташонда мепартоем. Фақат дар ҳолате ки идея хуб бошаду камтарам бошад, фоидааш ба мардум расад. Ва имрӯз чӣ хеле ки дидесен, алҳамдулиллоҳ, як бародар ба мо пешниҳод кардан идея видео ба навор гирем. дар ҳолате ки шумо дар Тоҷикистон ҳастед, якум бор Москва меоед, чӣ бояд кард, чӣ мушкилиҳо доранд? аз рӯи таҷрибаи кории зиндагии мон бародаро 10 сол дар Москва ҳастем, камтар рӯйхат кардем, иншоалло озӣ мефаҳмонам. Камакакам боша, фоидааш ба шумо мерасад. ҳатман баъдаи ин видео ман у бародар 10,000 рубл карташта мепартом. Пауза ҷиқидаву лайка ай хотиртон наброрем. мерем бародаро, дар ҳолате ки шумо якум бор Москва меоед, фарқият надорад, даже рафту омад кадеста бошед, дигар бародарода. Хитон прекрасно медонед. Ключевой момент барои мо и донистани забони русияи бародаро. Як чхел гум дарак шуданаш фақат. Чхел мушкилӣ дорад. Дуруст? Дуруст. Нигоҳ кунем бародаро. Шумо уже ният доред ки 2 ҳафта пас, 1 моҳ, 2 моҳ, 6 моҳ, 1 сол пас биёед. Ай ҳозир уже шумо метавонед, фарқият надорад кадом китоб, главне ба забони русӣ бошад, хонеду суханора хуб кунед. Словарный запас, акцент убрат кардан ва дигару дигар. Ё ки бо ёру рафиқу хонагиҳо ба забони русӣ гап занед. Ягон ҷои безебиву приколу чӣ хеле ки бисёри шахсиятҳо хел реаксия мекунанд, типа хита тема нак меган ку ин ҷои тема вайш нестай. Чанд қадаре ки шумо ба забони русӣ бисёр гап занед, ҳамон қадар забонтон хубу буро мешавад. ин як чӣ хел гум ба забони тоҷикии совет як тавсия аз тарафи мо. дуюм, и на танҳо барои бародарое ки нав меоянд ва бародарое ки балки уже дар Москва қарор доранд бародаро. яке аз беҳтарин ширкат, яке аз беҳтарин бародарое ки оиди пересечения граница заниматься мекунанд бародаро. Москва, Казахстан, 8000 б-пересадка, мошин Toyota Prado ва шофёр больше, чем Prado. Агар камакак ҳазму шӯхӣ кати бигирем бародаро. Акай Рустамшон дар соҳаи граница 10-15 солши заниматься мекунанд мошинои Toyota Prado кати. Як бор дигар такрор мекунам бародаро. 8000 б-пересадка смело ба сари баланд иншоалло мерен миёен. номеро дар рӯи экрани бародаро скриншот кунед, ай хотиртон наброя ва самое главное шиносотон дам тавсия битен. берем. сеюм дараҷа бародаро и дар бораи шиносҳои боварӣ. бисёр ҳолатҳода мисол меорем, хешу табори шумо шиносо, писарамак, акау додар, ҳамсоя, ҳамсинф ё ин ки ҳамкурс. дар Москва, Питер, Екатеринбург, Челябинск қарор доранд. бисёр ҳолатҳода нағз мебинанд, медонам, мефорашонанд, ёрдам метиҳанд, занг мезанам. дур намерем. ман Абдулғафур, биё, ман ҷои кор дорам. Проблема нестай брат, ҷои худтам тоғрӣ мекунам, питаниятам тоғрӣ мекунам. Ты главное биё родной, ман дабартам. ҳамин хел астай? Дуруст. бисёр ҳолатҳода алло нигабоншон ёрдам мекунанд. баъдаи як вақти муайян чӣ хел мешавад? Абдулғафур брат, бахшиш корои ман нашид. хана медонам куя бало ку брат, хона замза хонагиётон сумудрой кан. Надорум возможност. бародаро, мана дуруст фаҳмед, ана ҷои вайш нест. дар ҳақиқатан мада бисёр бародаро муроҷиат мекунанд дар ҳамин ҳолатҳо. ҳаракат кунед ҳама вақт барои худтон запас дошта бошед. яъне як раҳи дур мерен, мошинтонда чӣ хел ки як запаска мегиред, ҳамин хел шумо бояд запас дошта бошед. ҳамкурсут файрод кардестай, бо ҳамсинфут кати гап зад. ҳамсинфут файрод кардестай, хешот кати гап зад. 2-3 нафар чтобы бидонанд ту омадести бародар. аки беваю ам иншоалло ки такя ба алло мекунӣ, корот зур мешава бародаро. шумо сразу фикри бад накунед. ман то што ҳастай гуфтестам, чтобы шумо уже тайёр бошед. ман иншоалло боварӣ дорам камакакам боша ба шумо фоида раса бародаро. ва бародарое ки файрод мекунед, илтимос аз номи худам, аз номи тамоми бародарои тоҷик, вақте ки як кас аз шумо файрод мекунед Москва, ҳаракат кунед, ай удаш бароед. як ахитона нигоҳ кунед гирду атрофтона, финанс ва дигару дигар ки шумо ай удаш баромада метавонед ё не. финанс ва нонӣ, сумӣ, пулӣ, физически, суханӣ, дигару дигар. хай як рӯз ёрдам мекунед, 2 рӯз медонам, хай мешавам. но туя ба пӯ хистани ранги гудак мешавад бисёр ҳолатҳода шахсиятое ки якум бор меоянд. шумо бояд дабаршон бошед, фаҳмонед. аммо нағз мебинед. ай брата, инҷа Москва, ноҷабра ҷай хеле не хай файрод карден, ҳаракат кунед, камакакам боша, фаҳмонед, дарбаршон бошед.
ва ҳазор омад бародарое ки файрод мекунен ва ҳамавақт дар бар шунен. Баъд аё то наброрен бародарое ки нағз мебинен, баъд омаден тайёра дӯст медорен. биёин ака мо расмш сар кардем, ҳамаро дар назар бигирем. Местана михел как будто кор шумора миёва бародаро. И хел намешава. Ё ки як кор пешниҳод мекунӣ, мега эй кор мада намешава, ма ягон кори зур миёвам. Ва хисовага хонада хова. Охи бародаро пака кор нест, ишта кор кардам ги, чтобы минус да нара. Ба як кори ба қувват шта бубро. Тамом. Ҳаракат кунен, якдигара падвадид накунен. Сеюм, ё ки ин шуҷа чорум шуд. Ва дар ҳолате ки бисёр ҳолатҳо да меша бародаро шумо мара дуруст фаҳмен, мо дар Тоҷикистон ҳамамон намоз мехонем, алҳамдулилло дар иҷара мехонем, лекин хай ҳамин хел меша шайтон айра мезана. Бисёриҳо меоянд инҷа мебинанд духтарову дигар Москва ба онашона юфтагианд, мара каломам намемонад. намозтона намонен. Илтимос бародаро, агар хоҳен касбу кортона баракат шава, агар хоҳен ки ҳамун сумотон ҳалол бошаву хушӯ зиндагитона пеш барен, намозтона ягон ҳолатда намонен. Ягон кортона ай намоз боло надонен. Вақти корда намозтона хонен бародаро. Вақти корда намозтона хонден. Агар ки дар корхона шуморо намемона намозхонӣ, ӯ кора партоен. бовар кунем бародаро, гузарондам айсарам мегум, на файза на баракат ягон ша надидам. ма кор кардагим, худо бубахшама. Дар вақти намоз кор кардагим. ҳаракат кунем, вақти омаден намозтонам катитон дар ҳама ҷое ки бошед намоз катитон боша бародаро. боварӣ накардан ба халқи тоҷик. илтимос мара шумо дуруст фаҳмем бародаро, лекин дар ҳақиқатан ҳамин хел ҳастай. вақте ки шумо омадин ина хешу табор шиносо ёру рафиқ бародаро дигар шуморо файрод кардам, дар як фирма дар як ширкат кор мекунем. ҳозир шумо илтимос фикр накунем ки ман инҷа тоҷикоро пас задистам. ҳастай ҳамин хел чиз барои ҳамин бисёр бародарон намедонанд. ман барои ҳамун шахсиятҳо фаҳмондастам озӣ, чтобы эҳтиёт бошанд. ҳастанд бародарое ки кати шумо кор мекунанд, як вақти муайянда зиндагӣ мекунед, кор мекунед, метрода мегардед, таксида, каршеринг, дигараш як ҷо бозӣ мерем, футбол мерем, як чойхонада мешини, айтан шота маҳкам мекунад, то уже хирсан меши ки ман радной дорам. ҳамин хел аст, ҳамин хел дуруст пас проблема меша. чо кади радной мегӯ, радной телефонта намебардора. хита бикш радной телефонта намебардора. барои чӣ кадан дар кора? барои фақат як чиз такя ба Аллоҳ мекунӣ, ягон кас дар надеица намекунӣ. фарқият надора, ёр рафиқтай, бародартай. ту медонӣ ки ҳастай, но такя фақат ба Аллоҳ мекунӣ. дур намерем, ман шумо ҳозир мисол меорам. бисёр ҳолатҳода дар зиндагӣ аҳамият битем, як мушкилӣ мешавад. фикр мекунӣ гирди атрофда бисёр айда бародаро ки дастгирӣ мекунанд, вечна мегӯяд радной брат ма да бартам. занг мезанӣ, ягон чиз дастгирӣ карда наметавонад. ҳамин хел ҳастай? дастгирӣ карда наметавонад. и барои вай не ки ваё намехоҳанд. ҳамун рӯз ҳамин хели як чиз сигнал ай ҷониби Аллоҳ мешавад. ҳамин хел сигнал ай такя фақат ба Аллоҳ кунем бародаро. Аллоҳ мегӯяд ӯ назди ман биё. барои ҳамин ҳаракат кунем бародаро. бисёр ҳолатҳода бовар накунем, хеле ки набошанд. ёру рафиқ мегӯянд, бародар мегӯянд, ҷон метанд, дигару дигар. дурӯғ ай. инаме ради вигидаш бисёрош гап мезананд. бовар мекунед, намекунед, и дар гардани шумо. то што гузарондам айсарам, ман ба шуморо фаҳмондастам бародаро. нигоҳ кунед бародаро. и чизи основное ки дар бисёр ҳолат шумо уже дар раҳу рӯ намемонед, оиди касбу ҳунар, таланти корӣ. ман дар видеои гузашта 3-4 намуди касба фаҳмонда будам ки аз рӯи касб шумо метавонистед уже ҳам бизнесмен шавед, мисол бизнес кунед, суми калон кор кунед. фарқият надорад. устои мошин, донистани дигар забонҳо, переводчик, мисол повар шудан, ҳамчун ронанда, донистани забони русӣ, ин хел шахсиятҳо вообще дар раҳу рӯ намемонанд ва ҳама вақт соҳиби кор мешавад. ҳаракат кунед, ҳамин хел касбу ҳунара примерно дар аввал донед, мисол дошта бошед, хубтар мешавад. вақте миёӣ ҳаминҷа любой кас дар кор мешавад. шаурмист, устои мошин, устои хона, автоэлектрик ё ки электрики хона, парикмахерский бародаро, бо чизо ҳастанд. бародаро ки забони русиро медонанд, забони узбекиро медонанд, мисол як касбу ҳунар, переводчик кардан, сантехники, ин хел шахсиятҳо бекор намемонанд. иншоалло мо дар видеои оянда оли ба навор мегирем, чӣ хел бизнес кунем, чӣ хел дигарошон, но то што ҳастай основной ман ба шумо фаҳмондастам. анаку далши бародаро, тоҷико дар ҳама район мешавад ки омадену раҳда мондед. бисёр ҳолатҳода комментариҳода менависанд, бисёр ҳолатҳода менеҷерда муроҷиат мекунанд.
бародарое ки дар роҳ рӯ мемонед, ҳамин қариб ки ҳама районода чойхона, столови, шаурма дигар ҳастае. Агар 10 таи ҳамо ҳисоб кунем, мумкин 6-7 ташай тоҷикоае, ё ки ҳамон 6-7 та фақат тоҷико кор мекунанд. барои ҳамин роҳафтода нашавед, ҳама вақт равед, муроҷиат кунед ва боварӣ дорам ки бисёран шермардои мо ки ҳама вақт ҳаракат мекунанд дар бари якдигар бошанд, дастгирӣ кунанд. дар ин ҳолатҳо шумо метавонед смело любое время муроҷиат кунед. Так, маблағи запас. бисёр ҳолатода мешавад ки шумо меоед бародаро, чӣ хеле ки ман камтар пеш гуфтам, бародарое ки шумода таъриф мекунад, кундаи сина мезанад, мегӯяд ман дар бартонам ёрдам метавонам, лекин дар ҳақиқатан может бит дар ҳақиқатан не мешавад ситуатсия иҷа Россия, Москва иҷа мисол ҷа хонаи отаи ман нестай, хонаи отаи шумо нестай, ё ки Душанбе ё Қурған нестай, хусерано як ҷода барай кунӣ. беҳтарин мешавад ки як вақти муайян то як вақти ёд гирифтанатон дар бари шумо сум бошад, як миқдор суме ки мақсад барои зиндагитон расад, барои як раҳу рӯ, мисол чӣ хел бигӯм, карманни расходи ба забони русӣ мешавад. То як вақти муайян, то як вақти ёд гирифтан, барои документ кардан, барои дигару дигараш. Медонам хай бисёр ҳолатҳода мушкилӣ мешавад ба шумо ки сум проблема мешавад, чунки бисёр ҳолатҳода бародаро даже билет да қарз мекунанд, но вақте ки дар билет қарз мекунед, ҳаракат кунед бо серавно, мисол 1000 сомон, 2000 сомон параллелна кисатонда мисол урусӣ карда биёрем бародаро. Чӣ хеле ки набошад, ин чиз асосии даркорӣ астай барои шумо. Основной чиз ман дар охир барои шумо мефаҳмонам бародаро, ин ганда важнияй барои ҳама, не толка барои бародарое ки мисол нав мехоҳанд биёянд. нигоҳ кунед, якум дараҷа, чӣ хеле ки ман гуфтам забони русию, мақсад намозу дигараш, и чӣ хел бигӯм шумода, ина ҳозир агар ки магазини мо ё ки шумо магазин доред, ман как покупатель медорам, як вақти муайян да шумо нигоҳ мекунед, фикр мекунед, мақсад чӣ хел бигӯм, агар кӯчагӣ кардӣ, сару формаву дигар як ба забони тоҷикӣ чӣ хел мешавад? Чӣ хел мешавад бародаро? Как будто шуморам гап задестен, камтар позитив кунем, як впечатление, да, як фикр уже автоматически ҳар як чизда мо рада одама мебинем, як встреча, як вохӯрӣ даем, як собеседование даем, як барои кор меравем, ҳама вақт урус мардум ба сару формаи мо нигоҳ мекунад. Короткий мӯй сар, чётка пушидагӣ, грамотна, внятна, прическа калагӣ, кантовко, хушруб шуморо уже кор намегирад бародаро. Сару форма тоза нигоҳ мекунад, значит одами хубае, значит одами тозае. Шумо бахшиш биёем бародаро, иҷа паста баланд накунем, но действительно бисёр ҳолатода мардуми мо ҳайбам шаванд, даже реаксиона намекунанд. Як ҳафтада 10 рӯза як бор бозӣ мекунанд. Накунем хе. Биёин камака гайтима меброем, не ки ҳамин чиз ҳаст. Дар метро мешинам, бовар кунед, шишта намешад дар барош. Аммо бояд як хеле кунем ки ҳамон намедонам биёям бишинам дар барош. фаҳмидестен, чунки мо чӣ хеле ки мо дар видео гузашта гуфта будем, Тоҷикистонда мо обрӯи падару модарем, дар Москва мо обрӯи халқи тоҷикем, сомониён, обрӯи Тоҷикистон ҳастем бародаро. ҳаракат кунед, сару формаи тоза якум дараҷа, либосое ки унаму смешни ценни дигар мехарен, даже ай ҳамуҷа мешава ки либоси соз подбират кунед, якумш ки ҳамуҷа нахарен. Дур намерем, ман шумо ҳозир мисол меорам бародаро. 2000 ки аз садавот 1500 мисол кроссовки мехарен, ҳамура ки 2 моҳ 3 моҳ мепӯшен. Агар 4000 да Айрибук, 5000 да Адидас ҳамура бигирен, 1 сол мепӯшен бародаро. ҳар 3 моҳ пас алиш кунем, потон букна хуба, ё ки 5000 да харен, 1 сол пӯшен, зато ҳам потон да удобни, комфортна, дигару дигар. ин хеле не ки тарифу мисол ман чизи қиматӣ пӯшидам. бисёр ҳолатода мардум ман мехарам барои удобствои худам мехарам. ҳамин чизода ҳаракат кунед, именно дар сару форматон илтимос бетараф набошен, илтимос жалед накунед, сару формаи худтонда. ин ганда важния бародаро. бовар кунед, агар якум дараҷа инами хитон дур намерем, бачаҳоам ҳастам, биёин камака кӯчагӣ бигирем, ман айтема бромадаму, чӣ хел ҳаста рада як духтар мегзара, ҳама чашмат медава, даже хахтам як хеле пушти як духтар тарафат нигоҳ куна, хеле не пивка ё не
хабиен ухя камтар чес нашавем. Илтимос ҳаракат кен сар фурмаи тузатон аму рексона 200 рубл местабар тар аму тай каш як мардаки калоне тавача ай баю намеша катшон бисёриошон ма аҳамият метам ну олзиво меган ки мо надорем охи эвача ози малисаб хапай тай замин 5000 меои мети я рексона гирифта наметони я духи гирифта наметони я дромада стрижка карда наметони ам я либоси тозак футболка ба худ биги илтимос ҳаракат кунен бародаро агар ягон камбудӣ боша агар ягон кас аз суханои ма затлет кардаги боша якм бошад бахшиши зиёд бародаро фақат ба нияти пок видео кардан ба нияте ки камака кам боша фоидааш ба шумо бираса ҳамин чизоро ман гузарондум вақти пеш ай сарам бародаро ман дур намерам ман худам мӯй сарам ман ҳами қадар буд ина биёин ай таро дамесам ина чизам суратҳо ма нигоҳ кунед ман худам инам хи бегаштам майда ну ҳаракат кардем камака кам боша як ну تعریف نمیکنم پیشروی کردیم رفتیم خدا باشکر ҳозир ҳам дорам як гала камбудӣ агар мубайни шумо да боша бародарое ки хела мисол хуб мефаҳмен чӣ хеле ки мегӯям дӯстон оинаи ҳамдигаранд бовар кин агар аллоҳ болои сардай изона мекашам ба худо нависен ман хирсанд мешавам ислом мекунам хидмат хату биёмам бовар кин агар бародаро ман ҷон мегӯм ман шукр мегӯм любой хатогӣ ма бинавис бародар бовар ки агар ай пеш бинам кучоқ мекунам бо як ҷо мебарам як пила чоид мекунам ман хирсанд мешавам як кас мана бигӯяд бародаро биёин ҳурмат эҳтиром кунем якдигара кадомеда ки интерес набоша инстаграм ма ина дар иҷаи бародаро подписатсия кунем дар рӯ ҷамо тез сторис мекунем иншоалло ки рӯзои наздик бо видео хуб мешава айётон наброрем пропускат накунем подписатсия кунем ва самое главное как обычно ба воситаи whatsapp viber имо ба шиносо равон кунем бародаро чтобы пропускат накунанд хел момента алло нигавонтон ассалому